ин мавзӯъ бар ҳамаи занҳо ва мардҳои мусалмон хеле муҳим аст. Айнан ҳамон мардҳое ки зан доред ва занҳое ки шавҳар доред. Аз ҳама шумо хоҳишам ин аст ки дар зери навор лайк монед, то ки дигарҳо ҳам аз ин мавзӯи мо бохабар шавад. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. ҳар бародарое ки дар Федератсияи Русия ҳастед, мушкилӣ аз ҳуҷҷатҳо доред ва наметавонед чӣ гуна ба сарҳади Қазоқистон гузаред, ин ҳама мушкилии шумо ҳал шуд. Акаи Раҳим ва акаи Собир дар хизмати ҳамо бародарое ҳастанд ки мушкилӣ аз ҳуҷҷатҳояшон дорад. марҳамат бар рӯи рақамҳои дар экран буда занг занед. ғусл ва таҳорат. инро бисёре аз мову шумо намедонем. медонем, аммо амал карда наметавонем. ин дар рӯи замин чизест ки ҳар хел қабул карда шудааст. масалан, мо мусалмонҳо пас аз берун шудан аз ҳоҷатхона албатта дастонамонро мешӯем ё ин ки ба сари дастархон нишастан. аммо одамони ғарб пас аз ҳоҷатхона баромадан ҳам ба назди миз нишастан ҳам бисёре аз онҳо дастонашонро намешӯянд. мо имрӯз дар бораи одамони ғарб не, балки дар бораи худамон гап мезанем. ғусл ва таҳорат чизест ки дар дини мо хеле муҳим аст. ба ин обозӣ кардан ҳам дохил мешавад. шахсе ки ғусл карда мегардад аз ҷиҳати моддиву маънавӣ поку тоза мегардад. аммо ин чиз чӣ гуна карда мешавад? акнун дар ҳамин бора гап мезанем. шахсе ба нияти ғусл кардан, яъне ки обозӣ кардан дохили ҳаммом бояд ба пои рост дарояд. ба ризогии Аллоҳ ғусл карданро ният кардам гуфта, баъдан ду дастонашро то орин шуста, баъдан авратҳояшро бо дасти чап шустанаш дар кор аст. дар ҳеҷ ҷои бадан бояд наҷосат намонад. баъдан таҳорати намоз гирифта мешавад. бо дасти рост ба даҳон 3 маротиба об гирифта ғарғара мекунад. агар шахси рӯзадор бошад, эҳтиёт кунад то ки рӯзааш нашиканаст. баъдан бинияшро 3 маротиба бо об шустанаш лозим аст. албатта бо дасти рост об гирифта бо дасти чап партояд. баъдан тамоми аъзои баданашро шустанаш лозим аст ва бо тариқи панҷаҳояш байни мӯйҳои сарро бояд ки об гузаронад ва ҳамчунин гӯшашро низ. охир пойҳояшро шуста бо пои рост бояд аз ҳаммом барояд. фаромӯш накунед, худованд зоти пок аст ва покизагиро дӯст медорад. шустани либос ва барои тозагӣ оятҳо ҳаст. масалан, дар ояти 222-и сураи Бақара чунин суханҳо ҳаст. ва аз ту дар бораи ҳайз суол мекунанд. бигӯ, вай наҷосат аст. пас аз занон дар ҳолати ҳайз яксу шавед ва ба онҳо наздикӣ макунед, то ин ки пок шаванд ва чун нек пок шаванд, яъне ғусл ба ҷо оранд. пас ба онҳо аз он роҳ ки худо бар шумо амр кардааст, яъне аз роҳи пеш ки тифл пайдо шавад, наздикӣ кунед. ба дурустӣ ки худо тавбакунандагонро дӯст медорад ва покшавандагонро дӯст медорад. сураи Бақара ояти 222. ва боз дар ояти 6-уми сураи Моида чунин гуфтааст: эй муъминон, чун ба сӯи намоз бархезед, рӯй ва дастҳои худро то орин бишӯед ва сари худро маск кунед ва пойҳои худро то шитоланг бишӯед. ва агар бо ҷанобат бошед, пас ғусл кунед. ва агар бемор ё мусофир бошед, ё яке аз шумо аз халоҷой биёяд, ё занонро мисос карда бошед, яъне ҷимоъ карда бошед ва обро наёбед, пас қасди хоки пок таяммум кунед ва аз он хок рӯи худ ва дастҳои худро маск кунед. худо намехоҳад ки бар шумо машаққате машрӯъ кунад, валекин мехоҳад ки шуморо пок созад ва бар шумо неъмати худро тамом кунад, то шавад ки шукргузорӣ кунед. сураи Моида ояти 6. шахсе ки ҷунуб бошад, ғусл накарда ва бетаҳорат аз чанд чиз бояд дур бошад: намоз хондан, тиловат кардан, ба масҷид даромадан, эътикоф кардан, каъбаро тавоф кардан, қуръонро доштан. ва шахсе ки чунин ҷунуб бошад, рӯза гирифта наметавонад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.